топ 10 ҳайвоне ки ай ҳама бисёр дар ҷаҳон одаморо мекушанд. Ягон вақт дар фикри сартон наёбад ки дар ҷои якум кӣ меистад. Подписатсия карданро дар канал фаромӯш накунед, лайк монед ва мо видеоро сар мекунем. Шерҳо 250 одам дар як сол. Ба оне нигоҳ накарда ки онҳо шоҳи ҷангал ҳастанд, аммо ба ҳар ҳол дар ҷои даҳум меистанд ва кам одамода ҳамла мекунанд. Он ҳам бошад дар гирди ванои ҳамин зоопаркҳо мешавад. бегемотҳо яке аз ҳайвонҳои пурхатар дар Африқа ба ҳисоб меравад. онҳо ҳам одамон ва ҳам қайиқҳое ки дар лабҳои об мегарданд ба шиддат ҳамла мекунанд. дар ҷои ҳаштум филҳо тақрибан 800 нафарро дар як сол мекушанд. ин ҳайвонҳо бениҳоят азимҷуса ва пурқувват мебошанд. дар мавсими худашон ё ки вақтҳое ки дар наздикии кӯдаконашон ягон кас хатар эҷод мекунад, махсусан ҳамон вақт хашмгин мешаванд ва ба одамон ҳамла мекунанд. дар ҷои ҳафтум крокодилҳо тақрибан 1000 нафар дар як сол. намуди аз ҳама хатароварашон ин крокодилҳои нилӣ мебошанд ки зуд ва бениҳоят хатаровар ҳастанд. аксари вақт онҳо ногаҳон одамоне ки дар наздикии дарёҳо ё ки кӯлҳо мегарданд ҳамла мекунанд. дар ҷои шашум скорпионҳо яке аз хатарноктарин мавҷудот ки як солда 3300 нафар аз дасти ин ҷонварон ба ҳалокат мерасанд. бисёри вақт дар минтақаҳои амрикои ҷанубӣ, африко ва осиёи марказӣ одамон аз дасти ин ҷонварон мемонанд, чунки маҳдудҳое ки бар зидди заҳр кор мекунанд дар ин территорияҳо маҳдуд ҳастанд. дар ҷои панҷум халапушҳои обӣ 11800 нафар ҳама сола аз дасти ин ҷонваракон аз олам мегузаранд. онҳо паразитҳои бо номи шистосмаҳҳоро интиқол медиҳанд ки онҳо бемориҳои марговарро ба бор меоранд. созмони ҷаҳонии тандурустӣ даҳҳо ҳазор ин намуди бемориро сабт мекунад. дар ҷои чорум боваратон намеояд ин сагҳо мебошад. аз дасти сагҳо ҳама сола қариб аз 25 то 35 ҳазор одам дар як сол мемурад ва аз ҳама сабаби асосияш ин аст ки бешенство, яъне як беморӣ аст ки аз сагҳо ба одамон ба як газидан мегузарад. аз сагҳо чӣ хеле ки гуфтем ба одамон тавассути як газидан як вирусе мегузарад ки системаи асабро ҳолни айкор мебарорад ва марг бисёртар дар минтақаҳои Африко ва Осиёи марказӣ аз сабаби кам тараққӣ кардани тиб бештар ба қайд мегирад. дар ҷои сеюм морҳо тақрибан 130 000 нафар аз дасти инҳо мемуранд. намудҳои заҳрдорашон ин манба ва гадюка мебошад ки 130 000 тақрибан одамро ҳамасола онҳо мекушанд. дар ҷои дуюм ҳайрат да мемонад ин худи одамон мебошанд. тақрибан аз дасти одамон 400 то 500 000 нафар дар як сол мемурад. сабабҳояшон бошад гуногун аст. садама, сӯхтор, ҷангҳо, конфликтҳо байни давлатҳо ё ки байни худи одамон ва ҳамагӣ ҳамаи инҳо дар якҷоягӣ 500 000 нафарда мерасад. ва дар ҷои якум боваратон намеояд ин камари аст, яъне хомӯшакҳо тақрибан 600 000 нафар ҳама сола аз дасти ин хомӯшакҳои майдаак мемуранд, чунки бемориҳои сироятшаванда ба монанди малария, зики ва табларзаи денге тавассути ин ҳашароти майдаак дар саросари ҷаҳон паҳн мешаванд. онҳо дар ҷаҳон қаҳрамони воқеии марг мебошанд. ва дар охир як саволтон дорум, шумо медонистед ки хомӯшак метавонад ки сабаби марги 600 000 нафар дар як сол гардад? оё инро медонистед ё ин ки не? дар комментария нависед. лайк ва подпискаро фаромӯш накунед. то бозид хайр.